салом ба кулли мухлисони дастаи беҳтарин олам Барселона. Дастаи мо дар даври 15-ум рақиби хеле душвор дошт. Ин Атлетико аз шаҳри Мадрид буд. Бозии марказии давр маъз ҳамин рақобат буд. Аслан бигирем, Атлетико дастаи пурқуввати мусобиқа аст, аммо барои Барселона яке аз рақибони қуллай ба ҳисоб меравад. Махсусан дар майдони дастаи каталонӣ бори охир дар ёд надорем ки дастаи дуюми шаҳри Мадрид кай Барсаро мағлуб карда буд. Хавиам аз байни мураббиён бисёртар аз ҳама Симеонеро мағлуб кардааст. Биёед дар бораи худи бозӣ чанд сухан кунем. Лайки қиматбои худро гузоред ва то охир бо мо бошед. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳоло регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. аз аввали дидор футболбозони мо ташаббуси бозиро гирифтанд. мо пазмони чунин бозӣ будем ва дар ниҳоят Барса тавре бозӣ кард ки мо мехостем. ҳаят барои ин рақобат чунин буд. дар дарвоза Иньяка Пеня бозӣ кард. Тер Штеген то ҳол саломатии худро барқарор накардааст. дар хати дифои марказ Андрес Кристенсен ва Роналд Араухо бозӣ мекарданд. инҷо чанд дақиқа пеш аз бозӣ тағйирот шуд. аз аввал интизор мерафт ки ба майдон Иниго Мартинес хоҳад омад. дар канори чапи хати дифоъ Жоао Кансело бозӣ кард. аз канори рост бошад Жуэл Кунде буд. ҳарчанд Кунде ва Араухо ҳарду рӯ шуд гӯянд ки ба мо бозӣ кардан дар маркази хати дифоъ қулай аст, вале ин бозӣ нишон дод ки чунин тартиб ва мавқеъ барояшон ҷои хуб аст. ҳарду вазифаи худро 100% иҷро карданд. дар хати нимҳимоя Гюндаган, Педри ва Френки де Йонг бозӣ мекарданд. дар ҳуҷум Левандовски дар марказ, аз як канор Рафиня ва аз тарафи дигар Жоао Феликс бозӣ мекарданд. аз оғози рақобат дастаи мо собит кард ки гапзани асосӣ кист. прессинги фаъол, ҳуҷумҳои паюпай, лаҳзаҳои голзанӣ, ҳама ин дар аввали дидор буд. Рафиня метавонист дар сониҳаҳои аввал ҳисобро кушода бозӣ куллан осон мешуд. Феликс дар қисми аввал гол зада онро ҷашн гирифт. ӯ бозингари Атлетико аст ва баъиси иҷора дар дастаи мост. нимаи аввалро метавон қисми аз даст додани имкониятон номед. бале, мо хеле хуб бозӣ кардем, ба ин арзу шикоят нест. омори XG 1.7 дар нимаи якум буд ки мо баъзе вақт дар зарфи як рақобат чунин омор надорем. метавонистем камаш 2 гол занем ва баъд танаффус равем. ман намефаҳмам бо Левандовски чӣ шудааст. шояд Хави ҳам надонад. барои ин пайваста Лева дар ҳайати асосӣ ҷо дорад. мавсими гузашта ӯ чунин ҳолатҳоро бо чашмони пӯшида гол мезад. ин заифшавии ӯро намедонам ба чӣ рабт диҳам, аммо Лева сус шудааст. нимаи дуввум идомаи қисми аввал буд. бозам мо ҳамлаҳои хавфноки худро идома додем. бозиро ба пуррагӣ футболбозони мо идора карданд. ҳарчанд Атлетико қисми дуввумро бо ҳуҷумҳои паюпай оғоз карда бошад ҳам, онҳо рафти бозиро ба дасти худ гирифта натавонистанд. бозиро боз мо таҳти контроли худ қарор дода ҳамон тавр рақобатро идома додем. пас аз чанд дақиқаи қисми дуввум хурсандии Атлетико боз тамом шуд. Барса ҳамлаҳои паюпай мекард ва метавонист голи навбатиро ҳам занад, вале имкониятҳои хуб истифода карда нашуданд. дигар барои Барса ягон бозӣ бе задан ба стуни дарвоза намегузарад. ин навбат зарбаи задаи Рафиня ба стуни дарвозаи рақибон зад. ин яке аз он бозиҳое буд ки аз он таассуф мехӯрам, аммо ин таассуфи хурсандӣ аст. мефаҳмонам чӣ хел. ман таассуф мехӯрам ки дастаи мо танҳо бо ҳисоби 1-0 дастболо шуд. мо бояд 3-0 камаш дар дидор пирӯз мешудем. бозиҳои охир барои Барса душвор ҷараён доштанд ва дар онҳо Барселона бо азоб машаққат ғалаба ба даст овард. дар ин рақобат акнун мо бо боварӣ дастболо шудаем. Атлетико дар соли 2023 дастаи андак-мандак нест. тасаввур кунед, Хави дар ҳамин сол бори сеюм Диего Симеонеро мағлуб мекунад. ин дастоварди олӣ мебошад. баъди ин ғалаба Барселона дар ҷадвал аз Атлетико пеш мегузарад ва ба зинаи сеюм боло меравад. оҳиста оҳиста ба Жирона ва Реал Мадрид наздик мешавем. пас аз бозӣ Хави ҳам гуфт ки шояд ин беҳтарин бозии Барса дар мавсим бошад, вале мо мухлисони даста орзу дорем ки оянда ҳар як бозии навбатии Барселона аз қаблияш беҳтар бошад ва имсол ҳам дар Ла Лига унвони қаҳрамониро ҳимоя кунем. дар охир ҳаминро қайд карданиам ки Барса дар бозӣ бо дастҳои қавӣ хуб ҳунарнамоӣ мекунад ва ин саҳми Хави мебошад. сармураббӣ бозингаронро ба таври зарурӣ ба чунин рақобатҳо омода мекунад. айби ӯ нест ки имкониятҳои хуби голзаниро истифода карда наметавонад.
мекунанд ва ягон кас ба Рафиня ҳам гӯяд ки ӯ умуман дриблинг надорад, бисёр хуб мешавад. Шумо ҳам дидед ки чанд бор ӯ тӯбро 10 метр аз худ дур мекунад ва гӯё шамол асту онро боз соҳиб мегардад, аммо ҳамеша тӯб аз майдон берун мешавад. Бори дигар мегӯям ки мо метавонистем дар ин бозӣ ба таври боваринок ғалаба кунем. Ҳама сахт меҳнат карданд, аммо ҳамин як нафар Левандовски одамро хеле асабӣ мекунад. Шумо бародарон дар бораи ин рақобат чӣ фикр доред? Ба шумо бозии даста писанд омад ва ё ин ки не? Ақидаҳои худро ҳатман дар комментария нависед. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол ба телеграм канали мо обуна нашуданд метавонанд ин хатогиро ислоҳ намоянд, зеро дар он ҷо хабарҳои дастаи дӯстдоштаамон зуд мебароянд ва аҷибаш ин ки он хабарҳоро шумо метавонед бо дигар мухлисони Барса муҳокима намоед. Ссилкаи телеграм канали Барса TG дар описанияи ин видео. Ба ҳамин тамом боидарам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.